ҳам хеле чизо ҳастанд, мумкин баъзе дидаӣ ҳастен ягон дастаҷамъона ҳавзаи об ташкил кунем. Яъне аз ҷониби вазорати меҳнат ин чиз тасдиқ шудагӣ аст. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат гӯш кунед ва ҳатман дар видео лайк гузоред. Бародаро, дар инҷа мехоҳам дар як масъала фикру ақидаи шуморо бифаҳмам, фикрҳои худтона бинависонем. Яъне мо як чанд қад пеш тасмим гирифта будем бо ҳамроҳи як бародармон дар Бангладеш бигем як ифтор ташкил карда будем. Хеле ки медонед, дар Бангладеш мардуми мазлуму ниёзмандам бениҳоят бо бисёртара назар ба дигар ҷойҳое ки ҳастай, ҷода боз ҳастай одамо гирезаҳое ки чандин соло шудагиа дар онҷа қарор доранд. Бисёри нафаро калодец ташкил мекунанд, ҳавзи об мебуроранд, бисёри нафаро ифтор ташкил мекунанд. Ҳам хеле чизо ҳастанд, мумкин баъзе дидаӣ ҳастен. Дар онҷа боз як бародармон ҳастай, мумкин бишносенеш, пештар ба номи каналаш Путкдабру кору фаъолият мекард. Мақсади ин видеои ман чия? Фикру ақидаи шуморо хостам бифаҳмам. Ай канали ман нафарҳое ки агар бихоҳен ҳама каса дастаҷамъона дар ҳамунҷа мисол мешавад ки аз номи ҳамин мардуми муҳоҷир гуфта ё ки аз номи фалон одам гуфта ягон дастаҷамъона ҳавзаи об ташкил кунем ё ки ягон чоҳ барои калодеш тайёр кардан кунем ё ягон ифтор тайёршон кунем, то савоби ҷория, садақаи ҷория мешавад барои мо шумо. Хостам ки дар ҳамин масъала фикротона бифаҳмам ки шумо мақсад то чӣ андоза чӣ гуфтаниё дорен. Бинависонед дар комментария ва баъд дар видеои дигар бо ин масъаларо давом медиҳем. мавзӯи асосии имрӯзаи мо бо диққат гӯш кунем, бародарони азиз. вакилони парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон санадеро тасдиқ карданд ки мувофиқи он аз ин баъд муҳоҷирон барои кор ба Русия ба таври муташаккилона фиристода мешаванд. ҳамчунин қисмате ки расмияти ҳатмии онҳо ҳанӯз то оғози сафар метавонад дар ҷумҳурии Тоҷикистон анҷом диҳанд. Чунин тағйирот ба созишнома байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Русия дар бораи ҷалби муташаккилонаи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ба Русия рӯзи 8 апрел аз ҷониби вакилон тасдиқ шуда буд. Яъне ки ҷалби муташаккилона гуфта чиро дар назар дорем? муҳоҷират ба таври гурӯҳи тариқи сохторҳои давлатӣ, яъне шаҳрвандон на мустақилона ба Русия рафта худашон кор пайдо мекунанд, балки расман аз ҷониби давлат фиристода мешаванд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо ин кор вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғули аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон машғул мебошад. Чиқадре ки мо шумо медонем, дар Федератсияи Русия бисёри нафарро равзи аз рейс мегардонанд ва як созишномаи наве тасдиқ шид ки дигар давлат метавонад шаҳрвандоро ба мақсад кору фаъолият ба Федератсияи Русия равон кунад. Яъне аз ҷониби вазорати меҳнат ин чиз тасдиқ шудагӣ аст ва аз ҷониби вазорати меҳнат равона карда мешавад. Мисол шумо баъдан метавонед ки бе ягон мушкилӣ биренед дар Федератсияи Русия ба ҷои кор таъмин бишенед, кору фаъолият кунед ё ки аз рейс нагардед. ин маънои онро надорад ки акнун барои кор ба Русия танҳо ба ҳамин роҳ, яъне тариқи вазорати меҳнат метавон сафар кард. ҳоло низ муҳоҷирати мустақилонаи шаҳрвандон ба Русия имконпазир мебошад. Яъне айни ҳол ҳозир сразу якбора шумо бо ин роҳ сафар карда наметавонед. Яъне мустақилона рафтан метавонед ба мисли пештара ба куҷое ки ба чӣ коре ки худтон мехоҳед сафар кунед. Ин чиз ҳозир ҳастай, вале дар ояндаҳо ҳамин гуна мешавад ки давлат шуморо худаш ба ҷои кор таъмин мекунад дар Федератсияи Русия ва ин барои плюсу осонии шаҳрвандои тоҷик барои кору фаъолият дар Федератсияи Русия мебошад. ин созишномаи нав миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия мебошад. комментарияҳои шуморо мехонем, бародарони азиз, ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. Бо диққат гӯш кунед. бародарое ки дар Москва қарор доред, ба ягон таи шумо стоматологи тоҷик дар кор бошад, бародари наздики ман метавонед дар ин ҳамин одам муроҷиат бикунем, пешаш бирен, духтари дандонай нархи арзон қатӣ кортона буд мекунад. занг бизанед, ҳама кор айдасташ меояд. як нафар нависондаем: ака ты дигар кор надорӣ? кор ҳамчуноне дорем ки вақти видеокунӣ наёфтистем. як нафари дигар нависондаe ки салому алайкум акаи Сорбон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ чанд фоиз шид? гуфтен видео мекунам. то имрӯз тақрибан 90% шидагиай дар сар то сари ҷумҳурии Тоҷикистон
ولی ما گفته بودیم ویدیو میکنیم و نصیب باشد روزش که برس همه ویدیو میکنیم باز معلوماتی پرتر برای شما پیشکش میگردونیم. عزیزبеков нависонда: Ассалому алайкум акаи сорбон. Амнистия кай мешавад? Дарбораи амнистия ягон информация нест, агар кишид мо гап мезанем насиб. Амир Рамзан нависонда: Ассалому алайкум ака. Ман 3 моҳа омадам. Патент накна мешава бестим 3 моҳ работа задам неки. Агар ки мигратсиони картаи работа задагӣ бошен, ин чиз мумкин нест. ҳамин сабаб шида метавона ки мисол дар ҳами 3 моҳи буданатон яке биқапанатон бепатент бошен, шуморо запрет мекунанд. Бобоева нависонда: Салом сорбон. Ман Россия гости рафта будам, 1 моҳ истода омадам. 3 моҳ шид ман метавонам боз ба Россия рафта? Илтимос ҷавоб медодед. Агар ки тибқи қонун ба назар бигирем, баъди 9 моҳ ҳуқуқ дорем, лекин дар амал ҳамин чизао қадар ба назар намегиранд ва боз имконият бигем аз тақдиртон баландӣ карданаш вобастагӣ дорад дар ин масъала барои ба Россия дар омаданатон баъди 2 моҳ ё ки 3 моҳ. Як нафари дигар нависонда: Салому алайкум ака. Ҳамин рӯз фаҳмидам, мегӯянд то 31 май маблағ рост бошад. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ 27 май ба анҷом мерасад. Мурид нависонда: Салом брат. Мара 10 рӯз вақт додам, Россияро таркам. Патента аннулир ва чида. Нарафтам, чӣ мешавад? Патент аннулир ва чида бошад ва шуморо 10 рӯз муҳлат додагӣ бошанд аз Россия барои биромадан, вақте видварения кардани хеле муҳлат метиҳанд. Аз Россия бароин и ба фоидаи шумо. Наброен агар вақте ки биқапанд боз метавонанд ки муҳлати видваренияро бисёртар бикунанд. Як нафари дигар нависонда: Тошканд равӣ, регистратсия мекунӣ? Бале, як муддати муайян дорам, мақсад ҳамон муддати муайян ки ба охир расид, баъд бояд ки регистратсия кунем. Сафаров нависонда: Салом акаи сорбон. Ман 27 сола шидам, неки меган агар биқапанд мебаранд. Ҳақ доранд? Акаи илтимос ҷавоб диҳед. Нафарое ки 27 сола шидагиен аллакай аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастем. Як нафари дигар нависонда: Бародар, салому алайкум. Ман патентсипорӣ рафтам, гуфтанд ки 1 сола аннулир ва патент. Неке нарафтам Тоҷикистон. Чӣ гап мешавад? Мақсади гап ки то 1 сол дигар патент гирифта наметавонем. Мушкилиш инамияд. Як нафари дигар нависонда ки агар паспорта 3 сол шида бошад, гирифтанша барои кӯдак пул наметиҳанд. Федератсияи Русия тағйироти иловаҳо ворид кард ки аз соли 2027 қувваи қонунӣ хича пайдо мекунад барои нафарое ки материнский капитал мегирифтанд дар Русия. Касе ки дигар шаҳрвандии Россияро дорад, мисол дар Федератсияи Россия фарзанд ба дунё меорад ва гирифтани паспортша 5 сол шидагӣ набошад, дигар ба он нафарро материнский капитал дода намешавад. бародарони азиз ва гиромӣ қадр, навори имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. Савол дошта бошед дар комментарият бинависонед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.